ҷумҳурии исломии Эрон пахши барномаҳои телевизиони муштараки се кишвари форсизабонро дар қаламрави кишвараш иҷоза намедиҳад. дар ин бора Маҳмад Саид Пиров, раиси кумитаи радио ва телевизион 15 июл дар нишасти хабарӣ иттилоъ дод. бар асоси шартномаи миёни се кишвар, ҷониби Тоҷикистон муваззаф шуд ки макони баргузории барномаҳои телевизионро таъмин кунад, вале масъулини кумитаи радио ва телевизион мегӯянд, таҷҳизоте ки ҷониби Эрон вориди Тоҷикистон кардааст, то ҳанӯз аз расмиёти гумрукӣ нагузаштааст. сабаби пардохт накардани расмиёт шумо ҳама эрониёро медонед. ман инҷа танқид кардани нестам. ҳар кас манфиати худша дар мадди аввал мемонад. ва дигар ин ки дар шартнома ҳам омадагӣ аст ки ин барнома дар худи Эрон шояд пахш нашавад. ман фикр мекунам ки мушкилоте ки пеш омад шояд ягон характери сиёсӣ ҳам надошта бошад, ягон чизи вай надошта, лекин ҳамун ӯҳдадориҳое ки ҳаст иҷро нашудааст. ҳарчанд мақомоти Тоҷикистон далоили сиёсии ба дарозо кашидани таъсиси телевизиони муштаракро рад мекунанд, вале бисёре аз коршиносон аз ҳамон аввали имзо шудани тарҳ ба амалишавии он шак доштанд. Тоҷикистон як ҳукумате ҳаст ки низоми дунявиро дорад ва Ирон ва Афғонистон ду кишваре ҳастанд ки бо низоми динӣ ҳукумат доранд. ва табиист ки инҷа масъалаи арзишҳо фарқ мекунад. дар Тоҷикистон масалан он чи матраҳ аст, арзишҳои дунявӣ матраҳ аст ва дар он кишварҳо ҳар масъалае ҳатман бояд аз лиҳози шаръӣ низ машрӯият дошта бошад. шумо масалан дар масъалаи ҳамин телевизион ҳам ки назар бикунед, дар пардаҳои телевизиони Тоҷикистон хонумҳо бо мӯи урён зоҳир мешаванд, коре ки дар телевизионҳои расмии Ирон ва Афғонистон дида намешавад. ҳамакнун 10 сол мешавад ки кишварҳои ҳамзабон натавонистанд дар чунин як муддати тӯлонӣ рӯи тарҳи таъсиси телевизион забон як кунанд. созиш бар сари барномаи таъсиси телевизиони муштараки форсӣ ҳанӯз дар соли 2006 дар мулоқоти раҳбарони се кишвари форсизабон Афғонистон, Эрон ва Тоҷикистон ҳосил шуда буд. бар пояи ҳамин қарордод Эрон ба маблағи беш аз 1 миллион евро таҷҳизоти телевизионро ба Душанбе овард ва хадамоти гумруки Тоҷикистон барои ин таҷҳизот 400 000 евро молиёт талаб кард ва ин ҳам яке аз сабабҳои ба миён омадани мушкил дар тарҳи роҳандозии телевизион шуд.